Салом алейкум, хуш омада ба канали Рӯйгон Авиа. Бардара азиз, чӣ хеле ки дидест автобус айни ҳол аз автовокзали Котельники Ташкент Хуҷанд пересадка қати мерава. Ногуфта намона бардарое ки бе документен хабардор бошед, возвращение народи нагирен ё ин ки кадмое ки работа хат кашидаген патент ая мо гузаштага патент надорен 5000 рубл қатитон бигире ки раҳ дар расход мешава. Ранги пешина ахире меомаде талпа коридор дига намешава, ҳама якта проверка мешава. Мебиёин ай каса манам мебинен бародаро азиз билетатонам менависем метин барое ки бениҳоят зиёд фуребо шидага жалобо зиёд шикоятҳои зиёд шидага ба ҳамин хотир контрол сахт гирифтагиам. Ҳар як нафар мебиёяд паспорта меспори ҷот қати мешини коридор дига намешава. Барои багажо отдельно сум дига расход намекунад, яъне ягон каса шумо сум намегирад. Фақат ногуфта намона ки бародарое ки бе документен илтимос эҳтиёт бошем, барое ки раҳ да проверка сахт рафтеса 5000 рубл расход мекунем. Ва нафарое ки шаҳрвандии Россияро дорен, загранпаспорти российский надорен, метавонед озод бе ташвиш биёед харидори билет кунед ба загранпаспорти тоҷикӣ, метавонед ки сафар кунед автобус. Автобусҳо айни ҳол прямои рейс нестай, фақат мошинои сабукрав мешава прямои рейс то Душанбера 12000 рубл, нархиш то Хуҷанда 8000 рубл. Саволо боша метавонед комментарияда нависед. Ина чӣ хеле ки дидеси бародаро якта яъне диспетчерои Россия проверка мекунанд, якта қати медронанд, яъне мешини ҷои худ соҳиб мешавед, мешини сафар мекунед бе ташвиш. Рақамҳои болои экрана метавонед занг занед, пешакӣ ҷоатонро бронировать кунед ки омаден беҷо намонем. Бародарои азиз, автобусе ки чӣ хеле ки дидин автобусҳои давлатия мешини фақат сафар мекунед. ҳамон нафарҳое да проблема мешавад ки документ надорем, ба ин хотир документотонро хуб кунед, ё ки возвращение народи нагирен, ё ин ки 5000 қатитон бигирем, баъд нагем ки хабардор накард ё ки гап намезана. Барои ҳамин бояд ин ки шумо манам мефаҳмед, нафарое ки шароити билети самолёт харидан надорем, метавонед ки автобусда ҷо бигиред. Як пересадка дора бародарои азиз, метавонед пешакӣ пешай омаданатон ҷоатонро бронировать кунед. Барои чӣ хеле ки дидестен айни ҳол ин бародаро ҳамаш билет қатиянд, мебиен баъд рост дига одам намегиранд. Чӣ хеле ки дидесте автовокзал мерава рейсовый, ҳама билет қати бародарои азиз. Ба ҳамин хотир пешай оне ки мехоҳед сафар кунед автобусо қати автобус фақат пересадка як пересадка мешава ай Ташкент Хуҷанд, нархиш 8000 рублай. бародарои азиз, нафарое ки мехоҳем ба автобус сафар кунед, шароит надорем ки ба самолёт равем, марҳамат занг занед, ҷои худтонро пешакӣ бронировать кунед ки беҷо намонед. Ва нафарое ки бе документен документотонро ҳатман соз кунед, ё ки возвращение народи нагирен, регистратсия, агар работа хат кашидаги боша мигратсион кода як моҳ гузашта боша патент кунед, то ки раҳда ба мушкилот дучор нашед. Мигратсион кода частни хат кашидаги бошен, регистратсия бояд дошта бошен, аз 14 рӯз бигзара. Ва шаҳрвандое ки шаҳрвандии Россияро дорен ва загранпаспорт надорен, метавонед ки озод ба загранпаспорти Тоҷикистон сафар кунед. айни ҳол ҳозир бародароам мепурсем ки дар ҳақиқат омадам билета чанд гирифтам ва чӣ хел сафар мекунам. Хоб бародарои азиз, айни ҳол ҳозир савол метем. Салом алейкум. Салом алейкум. Камолдин. Чанд гирифти билета? Билета 8000. ҳамаша фаҳмондем пересадка аиҷа Ташкент Хуҷанд. Онса документот 100%. 100%. бешакӣ омади ҳама чӣ саволе ки додем аввал ҷавобша гирифтӣ, баъд харидори билет кард. Он хебе роҳи сафед дар ҳаққи бародаро даст ба дуо бошем ки то ки бираванд соҳу саломат бирасанд.